китобхонаи миллии мамлакат боз мезбони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст гардид. иштирокчионе ки дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат миёни ҳам сабқат кардаву дастболо гардиданд, ба ин давр рохат гирифта барои ҷоизаи асосии ин тадбири фарҳангӣ миёни ҳам донишсанҷӣ хоҳанд кард. 510 нафар довталаб аз саросари мамлакат ба шаҳри Душанбе омаданд то маҳорату малакаи худро нишон дода бо дастовез ба зодгоҳашон баргарданд. тавре зимни ифтитоҳи чорабинии мазкур муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Матлубахон Сатториён иброз доштанд, озмуни мазкур тавонист ба густариши фарҳанги китобдорӣ миёни сокинони мамлакат мусоидат намояд. пас аз суханронии масъулин ва роҳбарияти дигар вазорату идораҳои дахлдор, даври ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст оғоз гардид. барои ҷамъбасти озмун ва дарёфти беҳтаринҳо дар китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон шароити мусоид фароҳам гардида толлорҳои алоҳида аз рӯи номинатсияҳои озмунӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳамчунин ба хотири баҳогузории холисонаи даври ҷумҳуриявӣ бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳайати комиссия аз ҳисоби олимону донишмандон ва шоиру нависандагон ташкил ва тасдиқ гардида мутобиқ ба талаботи озмун ба кори довталабон баҳогузорӣ хоҳанд кард. иштирокчии 4 даври озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар соли 2020 ва ин сол низ аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони муосири тоҷик иштирок кардам ва чуноне ки дар низомномаи озмун оварда шудааст, ман 100 ғазал, 120 рубоӣ ва дубайтӣ, 300 байт порчаҳо аз достон, 100 байт дигар навъҳои шеърӣ, 20 роман, 40 повест, 110 ҳикоя ва навелла ва дигар чизҳоро мутолиа намудам. чуноне ки дар низомномаи озмун оварда шудааст, бояд ҳар як шахс дар ин озмун иштирок намояд ва донишу малакаи худро бисанҷад. аз озмун баромадан ва даварон хеле меҳрубон буданд, яъне шаффофият дар ин ҷо амал мекард. аз ошонаи аввал то нуҳуми китобхонаи миллии Тоҷикистон барои ҳар номинатсия толлорҳои алоҳида ташкил гардидааст. ҳамин гуна иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст бо омодагии ҷиддӣ ба сабқати зеҳнӣ омадаанд. Я участница конкурса «Фуруғи субҳи донои китоб аст», номинация «Мировая литература». Я прочитала более 60 книг и более 100 произведений, 2000 строк. Я хочу победить в этом конкурсе. дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон баромад мекунам. ман тибқи низомномаи озмун зиёда аз 100 асари бадеӣ ва зиёда 1000 байт пораи назмӣ мутолиа ва аз худ намудам. имрӯз тайёрии ҷиддӣ дидам ва боварӣ дорам ки дар озмун ҷои намоёнро соҳиб мешавам ва ба дигар ҳамсолон ва иштирокчиёни озмун низ барору камёбӣ орзумандам. طبق جدول برگزاری آزمون روزهای دوم 5 دکبر خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی و ابتدایی کسبی، ششم هفتم دکبر دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه و عالی کسبی، هفتم دکبر آسپیرانتان و دکترانتان و خادمان علمی و ادبی مؤسسه‌های علمی و ایجادی، هشتم و دهم دکبر آموزگاران همه زینه‌های تحصیلات، کارمندان فرهنگ و صنعت، کلانسالان و نمایندگان کسب و کار گوناگون وابسته به نمونه‌های آزمون اشتراک و هنرنمایی می‌کنند. ҳамзамон озмун барои довталабони номинаи назму наср 11-12 декабр ва барои довталабони шоҳҷоиза 13 декабр доир мегардад. барои дар сатҳи баланд ва шаффоф ташкил, баргузор ва ҷамъбаст намудани даври ҷамъбастии озмун, рафти баргузории он пурра тавассути васоити ахбори омма инъикос карда мешавад. маросими ҷамъбастии озмун 15 декабр сурат гирифта ба ғолибони даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷоизаву тӯҳфаҳои созмондодашуда тақдим карда мешавад.